паспорти российскийро дастрас кардан ва ба ҳеҷ фирефтаҳо дода нашавем. бозӣ оли финалаш нашидай, финалаш оли аниқ шидагӣ нестай. шумо ҳаракат кунем, билет харидан гирем. ва шумо фаромӯш накунем ки мо ҳар як чизеро ки ба фоидаи шумо ҳамуро гап мезанем ва мефаҳмонем ки ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. тамошобинони азизу меҳрубон, ҳатман дар видео лайк монен ва баъдан то охирша тамошо кунед. ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам ки дар канали ма конкурсе ки рафтесай аллакай охири билетҳо омадагия рӯзҳои наздик финала аниқ мекунем. ма барои шумо аксия мекунам, як бори дигар ҳаракат кунем, аз аксия билет бихарем. яъне ки ба 1000 рубл 10 дона билетҳо метиҳем. ин ҳамин нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардестен, агар ҳар як нафари ту ба аксия бидрои ҳозир билет бихарӣ, хела билети мо ба фурӯш мерава ва финала тезтар мемонем. ба ҳамин хотир бидро як бор бахта бисанҷ, ба 1000 рубл 10 та билет бихар. ин ҳамин номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳам ҳастай. карта ба номи Мунис Хуршедович мегӯяд. сумтона партоен ва чектона дар ҳамин ватсап равон кунед. ин конкурс ҳамагӣ 74 дона приз дорад ва 10 нафаре ки билети бисёр мехарад дополнительный приз, яъне путёвкаи Дубай мондагем. ҳаракат ки билет бихар. хоб мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. чихеле ки худтон медонед, бисёри вақтҳое шидестай ки рейдҳо рӯз то рӯз зиёд шидестанд дар Федератсияи Русия оиди шаҳрвандони хориҷӣ ва махсус як қонуне гуфтем барои шаҳрвандони хориҷӣ таҳия кардестиянд. ин қонун аллакай ба имзо расид. шаҳрвандони хориҷие ки дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекарданд ва дар муддати ҳамун зиндагонӣ кардан, дар муддати кору фаъолият карданшон паспорти российскийро дастрас кардан, қонун махсус барои ҳамин шаҳрвандо тааллуқ дорад. яъне ҳар як нафаре ки шаҳрвандии Россияро дастрас намуд, аллакай қонун буромадагие ки дар ҳолате ки ба артиши Федератсияи Русия даъватш мекунанд ва саркашӣ мекунад, дар ин ҳолат паспорти ӯ шаҳрванд аннулировать карда мешавад. ин танҳо як лоиҳае буд, чанд ҳафта пеш пешниҳод шидагӣ буд ки ҳамин қонун ба имзо бираса ва мо имрӯз гуфта метавонем ки ин қонун аллакай буромадагӣ ҳастай. ҳар як шаҳрванди хориҷие ки саркашӣ мекунад, паспортша аннулировать мекунанд ва ба кишвар равонш мекунанд. фаромӯш накунед, дар ҳолате ки шумо дар Федератсияи Русия қарор доред, худтон нақсади хубтар медонед ки дар ҷойҳое ки гаштугузору серодамӣ бисёртар астай, дар ҳамон ҷойҳо барои шаҳрвандони хориҷӣ рейдҳо ташкил кардагӣ ҳастанд ва дар ҳолате ки мисол мегирем, агар ба номи шумо повистка равон кунанд, официалнаву повистка ба номтон биёяву дастрастш кунем, дар ин ҳолат шумо аллакай дигар ҳақ ва ҳуқуқ надоред ки аз Федератсияи Русия берун бибуред. ва бародарони азизу меҳрубон, гуфтанием ки дар ҳар ҷое ки қарор дорем, ба ҳеҷ куҷо сафар накунед ва ба ҳеҷ фирефтаҳо дода нашавем. ин бод як хабари муҳим хостум ба маълумоти шумо бирасонам. дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. акобир тиҷай нависондай. ассалому алайкум. ака рӯзи финала кай аниқ мекунӣ? рӯзи финала мо рӯзҳои наздик аниқ мекунем. ба ҳамин хотир нафарҳое ки охири билетҳоро жда доштем, бадунаин билетҳотона харидан мегирем ки билет тамом мешавад, баъд пушаймон мешем. як каси дигар нависондай, ака илтимос ҳамин саволи мада ҷавоб диҳед. ман 9 майи соли 2024 27 да медром, мара мебаранд хизмат ёи ки не? бале, дар призифи тирамоҳӣ ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавӣ. як каси дигар нависондай, дурӯғай, паспортам метиҳанд 1 ҳафта то 2 ҳафта гузашта боша, учоти военкомат да боши мебаранд. қонун буромадагие, бале, дар ҳамин ҳолате ки мо айни ҳол қайд кардем, касое ки шаҳрвандии Россияро мегиранд ва мисол барои гирифтани паспортшон мераванд ё паспортшон аллакай гирифтагӣ ҳастанд, ба номшон повистка равон мекунанд. як каси дигар нависонда, ассалому алайкум, акаи Сорубон, ҳамин саволи мара ҷавоб диҳед. чанд бошид менависам, ҷавоб наметиҳед. одамеро ки талхаша оператсия карда бошанд, гирифта бошанд, хизмат мебаранд. бародарои азиз, як чиза ман ба маълумоти шумо мерасонам, бо диққат гӯш кунед. нафаре ки бо тариқи ҳуҷҷати духтур агар носолим қайд шидагӣ бошад, ба хизмат даъват намешавад. агар ки бо тариқи ҳуҷҷати духтур солим бошад, ба хизмат даъват карда мешавад. сафар нависондай, ака агар аз Золотая корона қарздор бошӣ, рафта метавонӣ Тоҷикистон. дар ҳолате ки қарзи шумо агар калон набошад, бале, дар аэропорт вақте ки мепурсанд,
шумо мегӯед ки мисол вақте ки ман ба тоҷикистонам рафтам қарза пардохт мекунам. агар ки қарзи калон боша ҳамин сабаб шуда метавонад ки шуморо аз рейс бигардонанд. гулӣ нависонда: ассалому алайкум, акам мегуфтем никоҳи хешитаборӣ дар тоҷикистон мумкин ҳаст ё ин ки не, ҳамира пурратар карда фаҳмонем. мутобиқи кодекси оилаи ҷумҳурии тоҷикистон никоҳи хешутаборӣ байни хешовандони наздик қатъиян манъ мебошад. аз ҷумла духтари хола, духтари тағоӣ, духтари амма, ана ҳамин чизҳо дар кодекси оилавӣ ба мисли мисол оварда шудааст. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаи сорабон, илтимос як савола ҷавоб диҳед. меган қонуни нав биромада ду фарзанддороро ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. ин хеле қонун биромадагӣ нест бародари азиз, ягон тағйирот ва иловаҳоро ворид шудагӣ нест дар ин бора. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, фарзанди ман 14 сола, мо дар шаҳри Казан ба Тоҷикистон равона ҳастем. барои фарзандам иҷозати падараш давернас лозим аст. бале, аз ҳар куҷое ки мисол шумо сафар карданед ё аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар куҷое сафар карданед, бо ҳамроҳи модар боша вақте ки фарзанд аз падар низ давернас дар кор аст. як каси дигар нависонда: салом ака, пешакӣ раҳмат. як додар документ надорад, граница брава биёяд документ карда метавонад, ҳатман ҷавоб диҳед. дар ҳолате ки аз сарҳад гузаштанда дар ҳамун таможни контрол ҳуҷҷат напурсанд, агар ягон мушкилӣ ба вуҷуд наёяд, бале метавонад. лекин баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки бе документҳоро мисол дар ҳамун граница запрет мемонанд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум брат, сум гирифтем аз заводҳои корона, сума наспорида ба Тоҷикистон омадан метавонем. омадан метавонед, миқдори кам боша, лекин фаромӯш накунед ки дар ҳолати пардохт накардани қарз шуморо запрет карда метавонанд. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, созен хубен акаи сорбон, чанд дона административни штрафкини ки вид на жительствора аннулировать мекунанд. дар ҳолате ки административни правонарушение шумо дар як солу зиёда аз сета мешавад, дар ҳамин ҳолат мекунанд. як каси дигар нависонда: салом бародар, бозиро иттиҷо тамошо кунем. бозӣ ҳоли финалаш нашидаи, финалаш ҳоли аниқ шидагӣ нест. шумо ҳаракат кунем, билет харидан гирем. як каси дигар нависонда: гапат ростай, бояд размери ручной вклад бояд 50-40-20 стандарт не. бале, дар ҳолате ки ҳамун килош ҳам зиёд бошад, дар ҳамин ҳолат ҷарима мекунад ширкати Уральские авиалинии. каром нависонда: ассалому алайкум, акаи сорбон, документҳои ма уже як сол шид буд шида. ҳамун мошинтон маро мебара акаҷон, пешакӣ раҳмати калон. мо нафареро ки барои граница бурдан реклама мекунем, ҳамун мардак худаш кафолат метиҳад ки мисол ай граница мегзаронад. лекин дар ҳолате ки шумо зангиш мезанед ё пешиш мерен, бо аз худаш аз наздик хубтар бипурсем, баъд сафар кунен бирем. як каси дигар нависонда: рост мегӯй, 2 рӯз пеш як ҷураи ман омад ами гапҳои шумо шид. сум надоштаи дар бараш, ними чизошо партохтаи омадаи ҳамунҷо. як чиза фаромӯш накунем ки ҳар як сухане ки мо гап мезанем бе далел ва бе асос нестай. ба ҳамин хотир мо оиди ручной вклад 2 рӯз тақрибан пайҳам видео кардем, фаҳмондем. бисёри нафарҳо ҳар намуд фикрҳои худшона менависонанд, лекин ин ситуатсияҳоро нафарҳое мебинанд ки бо ширкати Уральские авиалинии аз Федератсияи Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоянд. ва шумо фаромӯш накунед ки мо ҳар як чизеро ки ба фоидаи шумо ҳамонро гап мезанем ва мефаҳмонем ки роҳи ҳалли кадом кор чӣ хел мебошад. ба ҳамин хотир бо диққат бошен, ҳушёр бошен, ҳар як сухани моро хуб қабул кунед. тамошобинони азизу гироми қадр, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.